Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Довталаби пешинаи UFC барои камарбанди вазни сабук Кевин Ли оиди муҳориба зидди Исла махача фикроша баён кард. Биён суханҳои Лиро гӯш мекунем. Муҳориба бо Ислам ба ман ягон чиз намедиҳад. Ӯ ба ман чӣ дода метавонад? Ман ҳаракат мекунам ки ба пеш назар кунам, на ба қафо. Барои ман шавқовар аст ҷангидан бо Дэниел Родригес, бо Колби Ковингтон ва бо Камару Усман. ба назари ман Усман ҳоло бо рақибони сахт вохӯрдагӣ нест ва ман ба ӯ муҳорибаи хеле вазнин дода метавонам, гуфтааст Ли. Хотиррасон мекунем ки Кевин Ли муҳорибаи худро аллакай рӯзи 29 август дар турнири UFC Fight Night дар вазни ним миёна зидди Дэниел Родригес мегузаронад. чанд рӯз пеш чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Хабиб Нурмагомедов пресс-конференсия гузаронд ва яке аз журналистҳо ба ӯ оиди корҳои дар Афғонистон шуда савол дод ва Хабиб нахост ки дар саволи журналист ҷавоб диҳад. Нурмагомедов гуфт ки ба Афғонистон ягон гуна алоқамандӣ надорад. ин суханҳои Хабиб ба бисёри мухлисони ӯ маъқул нашуд ва бисёри мухлисони Хабиб, махсусан мухлисони афғони ӯ, ба Нурмагомедов ҷавоби сахт доданд. баъд аз 2 рӯз шаби гузашта Хабиб дар пресс-конференсияи якҷояи AMC Fight Night ва Eagle FC аз мардуми Афғонистон бахшиш пурсида чунин эълон кард. реаксияи ман чунин буд барои оне ки ман дар саволҳои политикӣ ҷавоб додан намехостам. албатта ки реаксияи мухлисони афғони ман дар ин суханҳо хеле сахт буданд. ман ҷавоби худро такроран тамошо кардам ва фикр мекунам ки суханҳои нодуруст задам. гӯё ки корҳое ки дар ҳазорҳо километр шуда истодааст ба ман алоқамандӣ надорад. умуман ман бо мардуми Афғонистон рафтуомади хеле наздик дорам. ман аз соли 2012 дар Калифорния Сан-Хосе тамрин мекунам. дар он ҷо як шаҳр бо номи Фримонт аст ки дар он 150 000 оилаи афғонҳо зиндагӣ мекунад ва ман бо бисёри онҳо шиносам ва муносибати хуб дорем. вақте ки ман гуфтам ки ягон чиз ба ман алоқамандӣ надорад, ман дар назар доштам ки корҳои политикиро шаҳр додан намехоҳам. агар ман дар ҳақиқат онҳоро малол карда бошам, пас мехоҳам бахшиш пурсам. аз мардуми Афғонистон бахшиш пурсидан барои ман кори шармовар нест. онҳо мардуми азоб кашиданд ки дар зиндагии худ бисёр корҳоро диданд. албатта ки барои ин мардум ғамхорӣ мекунӣ. ба онҳо беҳтарин хушиҳои зиндагиро хоҳонам, гуфтааст Нурмагомедов. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Дэн Хукер ба суроғаи Арман Царукян суханҳои хеле сахт зад. биён суханҳои Хукерро гӯш мекунем. мо бо ӯ муҳориба намегузаронем, барое ки ӯ беақл аст. ин беақл ба ман визов дод ва мо барои ташкил кардани ин муҳориба розӣ шудем. аммо баъди як ҳафта ман мефаҳмам ки UFC аллакай ба ӯ рақиб додагиянд. ин тамоман беақлӣ аст. барои чӣ ба ман визов медиҳӣ дар ҳоле ки ман рақиб кофта истодам, а ту боши аллакай муҳорибаи таъиншуда дорӣ. ин шахса дар ҷои ақлиш ин ҳама он чизҳое ҳаст ки ман оиди ӯ гуфта метавонам. ман ягон маротиба дидагӣ нестам ки ӯ чӣ гуна меҷангад, не ки ман боварӣ дорам ки ӯро мешиканам. агар ӯ дар ҳақиқат фикр кунад ки ман аз ӯ метарсам, пас ӯ иштибоҳи хеле калон мекунад, гуфтааст Хукер. хотиррасон мекунам ки Дэн Хукер бо рекорди 20-10 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 25 сентябр зидди варзишгари афғон Насрат Ҳақпараст бо рекорди 13-3 мегузаронад. Арман Царукян боша бо рекорди 16-2 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 18 сентябр зидди Кристос Ҷагос бо рекорди 19-8 мегузаронад. дӯстон, ба фикри шумо агар Арман ва Хукер дар оянда вохӯранд, ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.